расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки ПФЛ реванш байни чемпион Усман Нурмагомедов бо рекорди 19:0 ва Довталаб Пол Хьюз бо рекорди 14:2 рӯзи 3 октябр дар Дубай. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта Ҳамзат Чимаев ва Дрикус Дюплеси бори аввал вохӯрданд ва чемпион Дрикус Дюплеси оиди ин вохӯрӣ фикрҳои худро баён кард. бале, мо бо ӯ вохӯрдем ва ҳамаи чиз бо эҳтиромона буд. ӯ ба ман гуфт, ман шодам ки ту сиҳатӣ ва барои ҷанг омодаӣ. ман низ ба ӯ чунин ҷавоб додам. мо набояд ки ҳама вақт барои якдигар душман бошем, лекин вақте ки октагон маҳкам мешавад, ман ҳамаи корро мекунам то ин ки ӯро ба қатл расонам. ман ният дорам ки ӯро шикаст дода, боз як қадами дигар барои номзади беҳтарин ҷангори вазни миёна дар ҳама замон гузорам. ман дар ҳама мавқеъ аз ӯ дида зуртарам. ман тамоман дигар гунаям ва ман бесабаб чемпион нестам. ӯ ин чизро саҳари якшанбе мефаҳмад, гуфтааст Дюплеси. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки аллакай шаби 14 ба 15 август пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад. ана худи муҳориба бошад шаби 16 ба 17 август баргузор мегардад. ва биёед мебинем ки ҷангори дурахшони вазни онҳо Шарабуддин Магомедов дар ин муҳориба ба ғалабаи кӣ боварӣ дорад. ман фикр мекунам ки Дюплеси камарбандро аз даст медиҳад, чунки Чимаев ҳамаи чизро дорад то ин ки ӯро шикаст диҳад. ҳамзат барои ин муҳориба ҳаматарафа омода аст. шарикҳои спарингӣ, даста, лагери даркорӣ ва рақиби хуб аз рӯи стил. ҳамзат ин камарбандро гирифта метавонад. ӯ дар оғози раунд фишори сахт мекунад ва лаҳзаи даркориро пайдо карда рақибро фавран шикаст дода метавонад, гуфтааст Буллет. дӯстон, худи шумо оиди ин суханҳои Шара Буллет чӣ фикр доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. топови ҷангори вазни ним вазнини ACA Фаридун Одилов фикрҳои худро оиди тамошобиноне ки баъди мағлубият дар ҷанг зидди Адлан Ибраҳимов ӯро таҳқир карданд баён кард. чанд рӯзи аввал ман оиди суханҳои онҳо бисёр фикр мекардам, лекин баъд ман фаҳмидам ки ман ба он ҷо баромадам. ҳамон одамоне ки маро таҳқир карданд, онҳо ҳатто аз диван боре ҳамхестагӣ нестанд. онҳо танҳо дар назди компютер нишаста ҳар гуна суханҳо менависанд ва онҳо намедонанд ки бокс чист, муҳорибаҳо чист. онҳо ягон маротиба ҳатто дастпӯшак пӯшидагӣ нестанд. лекин ин фикри онҳост, бигзор ки чизе мехоҳанд гуфтан гиранд. худи ман ҳақиқатро медонам. ман ҳатто дар муҳорибаҳои ғайрикасбӣ ба бародарони худ ғалабаро намедодам. мешавад ки вақте ки ту бо бародарони худ ба финал мебароӣ. ман дар чунин ҳолатҳо чанд маротиба будам, лекин боре ҳам ғалабаро ба бародарони худ додагӣ набудам, чунки ман ин корро карда наметонам. ғалабаро ба дигар кас додан ин оиди ман нест. ман чӣ гуна ки метавонистам ҳамон гуна ҷангидам ва ман чӣ гуна дар кори кардаи худованд ранҷида метонам. ҳамон рӯз Адлан аз ман зуртар буд. худованд хост ки ӯ чемпион шавад. ман дар хости худованд ранҷида наметонам, лекин мо хатогиҳои худро ислоҳ мекунем ва агар ки боз имконияти бо Адлан ҷангидан пайдо шавад, иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки ғалаба ба даст биёрем. ман фикр мекунам ки дар давоми 7-8 сол ман бойдодагӣ набудам. аз ҳамин сабаб онҳо одат карда буданд ки ман доимо ғолиб мешавам. барои ҳамин мағлуб шудани маро қабул карда натавонистанд, гуфтааст Одилов. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов аллакай рӯзи 15 август ба октагон бармегардад ва дар муҳориба бо варзигари хатарноки бразилӣ Леонардо Силва вомехӯрад, ки муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнири ACA 190 хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.